18 چرا سلام علیکم برادرای عزیز، سلام علیکم подписчикои Gold TV ва нафарое ки моро тамошо мекунанд. Бародаро, имрӯз рӯзе расид ки мо барои шумо як проекти нави худмона муаррифӣ кунем. Имрӯз ду чемпиони Тоҷикистона Оид ба Мантухрӣ ва Оид ба Ошхирӣ овардем ва мегем ки ҳами хурданак нева ки бо физически ресурс ана чемпион шаванд ва шартҳои ами барномаи мо чӣ хеле ма шуморо мегумозем. Якум шарти барномаи мо бегавай дарошка ҳамосини боло мебардорем камтарак ҳар душон медаванд как раз детай каручи касе тестарак монда шид якум раунда бой метад да дуюм раунд гурӯҳзании 30 килоа мекунем каручи ҳамун штангаи гурӯҳзанира касе ки кам зад фаҳмидисина ту намедонӣ шартҳои озмуна касе ки кам зад каручи бой мета. Сеюм раунди озмуни мо турникзанӣ, чорум раундаш бурӯшзанӣ, ки мисол касе ки ҳамин чиза кам зад ба панҷум раундаш дастховкунак. В общем касе ки агар бирид ай тарафи FM Group Mario 100 сомонӣ туҳфа карда мешавад. شما احترامنا خویش کردن شد که همی تورنیک بگیریم و باید خیلی دا کتف شیشتنک خیستنک نیم ایسا که من یکان تا زدن نمیتونیم او کتف شیشتنک خیستنک بیورم هسته نگفتی خب جمانی میکنیم بیا تورنیک اجمانی میکنیم در راوند شما باردارو ایسا که مثال خراب نمیفروشون هم خیلی چیزا برای همین اجمانی میکنیم زفادلو زنده و سلامت باشه میریم برنامه دایی بگم که من بای دادم نه که ما نمیمونیم شب بای بدا سخت بدا اول میدونید 90 مترش دویده که ای کش تا گوشه بگه بای داد استاپش که اکای خدا بای داد بگه نشی دویدم ها گوشه افضل کالوری هم شکر کرد مرم خدم باید بکس کردم چه بدا نرمال نه چوار ندویدی تو؟ ما این نوشگری کن Oşkhiri nami raftim badi canım imadim ama dedi. Tamam boş burada bu. İzura. Уже boydu diyor ki 4 round دیگه. Heyma mezanı. Mezanı ya 4 round دیگه. Hay kime dönek seti دیگه şab bibri. Ne mebra. Ya kime bibri? Ne metonu. Boks makine. O kanalı khidam nemidan. Tamam برادرو یکم راوند اکا دادی خدا بری. نه من میتونم شمازی. یک ساعت بدم. پروسه نخواستی که تغییر خفک نیا. آخری ماه وقتی اولی کم رگه. چه بده اکا؟ چه بده؟ خیر آدم که برنامه واسه کی میایم همینجا. کام میدویم ما. ایوش خیلی یکی اسمی ما. کارز ده باندی باد. نه. خب دوستان عزیز مگذاریم با قسم برنامه خمون با دیم راوندش دیم راوند ای
Guruzanakay. Berem. 30 kilo. Tamam girmiş. 15 Общий 50 кило мешава бародаро. Хай имрӯз канали маъруфа. рост мега карочи имрӯз меҳмонай бига канали хумонай барои меҳмонай карочи ҳарчун меҳмонан оне ки мо мехоҳем ки акай доди худам ра якм занад. Акай ки акай биё иҷазат ка акай Муҳаммад Сафара хоҳиш мекунем ки дар ҷа страховка беста. Ай групп бизанем ё ки верхний. Папоч немҷа рост, папоч Верхний бизанем хуб дара. Қафо. Хатя хайбин. Анам хали мешава. Не иҷоб монака дастота. Шама гири ба. А, такш бигир. Ай так анам хуб мо. Бра биёр дастура. 2 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 акай доди худо 18 тазад гурудо медараиша бегзарем ба қисми навбади бига Аҷмай широк Ба хайр. сарахам ки назани Мезана. биё Афтен. Иш созай даст, не? бере И бисё мезана. як Не. Оли аз де хума чана. Машоу мену машоу кадеста. Иҷа бренда. бача бига натонис 50 кило даже як тазада хайрат ки акамон буда агар ин дар тури сари шеза Аҷманя. хоб мегзарем ба қисм бегзарем ба қисми аҷмани бародаро аҷмани дадрини ни короче плашатка мекунем барои нокаут нашидани мисол ё ки нокаут ам шиди хитаби қапи гуфта як роҳа мисол ами байцо ам хеле мекунан чилик табоб шим нигоҳ мекунӣ дига ҷура не агар дига ҷура не гӯш ке ман ҳоз мегум даст қатӣ кор накунем дига чӣ кунем чорум раунда ҳоз мекунем шам чорум раунда хеле мекунем и бо ҳам ба шавқовар меша барномаи мо гӯш кине барномаи мо шавқовар меша хаб кине чилика нигоҳ мекунӣ короче ам хеле бояд 30 круг то бихӯрӣ тез ҳартон бародаро чорум раунда мо ҳозираш дар хали мекунем гуфта аҷмани назанан масалан дастошонош дарман чидагиай барои накав вақти накавт мешикуф барои хита биқапи гуфта короче ҳамин кора кан дар кора вобщем чиликта нигоҳ мекунӣ 30 круг ам хито мехӯрӣ тез агар дига сагирон кунӣ дилит беяд нигоҳ кунӣ дилит беазур меша барои ин бояд чилика нигоҳ кунӣ 30 круг то бихӯрӣ инҷотонда касе ки бирид лекин наметонем шумо 15 круг ба фикр наметонед даже биё дуртарак бисед Мумкин 10 бас кунам, 12 та кунам. биё конечно 1 2 3 рафтем 1 не 2 3 4 5 6 7 8 бига уста то хуресин не тес то бихуд чилик та дур мо бига 10 11 12 тес то хурен 13 14 15 бига тес то хур 16 17 бига тес то 18 акай дур тес 19 20 21 то ай по задан то мехрем 22 23 24 25 акай чилик та нигоҳ акай дур худо тес 25 26 тес рака 27 бига тес 28 29 то алчи 30 31 32 33 бига то хуна бе 34 касе ай по галтит бой мета 35 36 37 тох бига 38 тох 39 тох Basta akay dodik do. Nigo çıkar meşa. Basta. Nigo. Raga. Buda top. Topeş biga buda vaka. Buda. Vay kavga söz ne meşi. Ha
Ama Kurdistan xey. İran'da vakay dodik dobri. No agar haqqoni bigirem nichyayu просто о haqqoni bigirem nichyayu просто не мушкине гуш не бесай хал темаш мекунем короче агар ман барси гуфтагим боша ничай но просто гуфтум ки касе ки бигав бегзарем ба қисми дастхолкунар як ду се нак ҳам дастам монди ҳам бой додӣ шумо ба худо доди худоро пасидид бояд қатӣ ки мемонде дига тура да хурдан небуди неки хурдан бародарон мегзарем ба қисми навбати шарти имрӯзаи мо имрӯз ами штангара мебардорам болои сар мешинан мехезан яъне приседания касе ки тезтар будуш кард бой мета берем бародарон ина мо штангамона тайёр кардем бовар кунед ба фикрам ки дар ҳамун ҷаҳониҳо ҳам қарин намезананд ай ҳама вазбинтари 260 кило ба 260 кило шидан 260 кило акай доди худо якум сар мекунам марамад 30 кило Bere. Jak. Du. Se. Çor. Paç. Şaş. Ha. Ne? Da. Yozda. Vozda. Sezda. Çorda. Fonzda. Şonzda. Havda. Ajda. Бародаро чихеле ки дидем 20 та акай доди худо задак штангай 260 килоара ана ки 30 килоаша барои биайҷӣ мемонем мезанам бур надорем барои ухват шока не и сабукай барами якаса пиштаки страховка ист гафте правильно капну я тараф раз бинит меканам хел Mere. Çant azadi? 20 ta. Jak? Aj. I das limča i kartička ti. Se. Čo? Konsovka diyor. Metona. Ha. Bu akşam metona. Ha. Ya. Yani tam tersi. Da. Stiakla to basete. Sezda. Çorda. Çorda. Şonzda. Havda. Hajda. Да назар не то. Видишь, я забыли. Бубрмот. Серьезно? А хана я рада, бубр. Я. Да потом. Who is next? Who is next? Возьмись, скорее бы да назарите. Возьми, беда, ничего надо просто. Бачи ба дигаро шамхай ничего намеду биохи. Як шоу каде? Аруфҷон, ташаккури зиёд барои барномат. Барнома беҳад зур. Ҳамо ов ку ов. Хош, аввал маш ба ов. Баъди маш медонӣ чӣ мекунам? Мадафар. Да вақти маш мумкин аст бра я варианти дигар. Бра вайшам бикуба биё. Нигоҳ кунед. Короче,
Лёкне нахеста. Амде зонва рост накада. Амхе ра гашта, короче, мерен мен. В общем, касаки шов кад галтит бой мета. Даст фарам немешо. Не, даст хатмия. У ҳам даст. Қини кор дастай тамом. Рафте. Бишни оли. Рафте. Нахе бигя. Нахе. То ҳам штанга бием бо тохрин. Тестар. Бойсе. Биё бигя. Биё. Ахе ака. Рага. Не, рага. Рага. Бой додавишда. Бародаро, в общем, биаҷи бой додагиҳай мо хостем ки ҳам барнома давом бидем ва ҳар чундан фоида шава хароб шаванд. Ай дафъаи дига ҳам чиста 5 таи меша 5 таи қонунӣ, масалан касе ки хоҳиш дора қатъи ягон репер миёремша муҳориба куна. Як ҳоз шумо медонед чӣ кунед? Ховаки топеш ҳам гурушара бояд брен. Касе якум расид. Маладес. Як пота брасон. Як брасоне пота, трам брасон. Як ду чур. Як ду се. бародаро ба ҳамин барномаи мо тамом мешавад. мо дигар чи рости гапш дар доштем ай барнома мутаассифона хали нашид. ай дафъаи дигар ягон касе меорем ки масалан чақонтарак боша, зиндаву саломат боше. мо миннатдорем ай BIG ва акай доди худо ки дар барномаи мо иштирок карданд. ҳазор раҳмат дар тонда.